Як кас нормал лайк кардам. Ҷамъ менависам, ҳа, бароям. Салом алейкум, менависем. Чат что? Чат ягон чӣ бор? Чат видим все сообщения. Кас нест ку. Набошам, рафтиса, рафтиса. Як кас даром. Дута лайк шуд. Се кас даром, се тела. Панҷ кас даром. Сообщение чи ба. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ку як бинависоне. Рости гап, якум бора эфир, якум лайк задам. Салом айтилс ки э саломат, дӯстони азиз. Овози ма ҳастай? Овозум, овози ма ҳастай, бачаҳо? Барои эфира нав ана сар кор тесем, о қадар сарфароша намерем. Кас даром, панҷ шуда. Куҷодай менависондаги? Якум лайк задам. Салом, о, овозат ҳаст. Салом алейкум. Алейкум басалом, дӯстони, ҳама каса хубен? Саломатӣ хубай? Э, саломат боше. Рости, эфира о қадар соз сарфароша намерафтам, нав як кам гуфтам, ку соз ҳастай, нестай. Ҳама каса хубен? Кор бор, зиндагио ҳама тинҷай? Алейкум басалом, ҳама каса. Муҳаммад Саид, Ҳикматулло, Нурулло, Муҳаммад Саид бо лайк ки Раҷабов Исроил аз Ҷайралӣ. Ҳама каса хубен, бародарои азиз? Худо соз бошен. Ҳама каса зинда боша, бародаро. Мо қати акам инҷон шагем, канали Муҳаммадҷон ТЖ ака. О, инамҷа бо кӯмаки Муҳаммадҷон ТЖ эфира сар додем. Кӯмаки Мусобиров. Худо соз бошем. Ин мошин умеда. Ака, куҷо шинохтиш? Ҳамиҷа пеши чиза шиштагим, ин пеши магазину даштагим, мошиниам раст ра гирифта мондум. О, ака, фаҳмидӣ, мошиниам. О, ака, кош ке мешид овозои шуморо шунида. Хеле ранги чӣ мешавад? Шумо менависонед, ман гап мезанам. Ким ё якум бора эфир дромесим, ҳам хеле метавон. Поделиться кунед, дӯстони азиз, ҳамин эфира. Як ку чанд кас медурад ку, якум бора мо эфир дромесим. Сайназари сияҳай. О, ака, Сайназари сияҳ дидӣ? Буғари умеди акай ғавз воқчон даранг надорам, ки макан ба навор гуфтесамшон. Сайназари сияҳ. Имрӯз, бачаҳо, як видео бромагӣ мепартом, насиб бошад, то соатҳои 7:30 чи ба вақти Тоҷикистон шумо дар ҷинӣ мешавад. Тарафи Чилчаву Офтобро як кам беш камера партофтагим. Ҳозира дар ка Тамошо премьер кунед. Дамондагиемеш битрен лайк биҷиқен. Ай ҳозир бом наворам пан мешавад. Азиз касони моро шунидесай, бидурен пешакиам видеоро як лайк монед. Премьера дамондагием, шумо фақат лайк монда метавонед. Вақти соатш омад, шумо тамошо кардан метавонед. Бевақти соат шумо тамошо кардан наметавонед навора. Мо соати 19:30 ба вақти Тоҷикистон мондагиам навора. Гап нест, мекунем, иншолла, ба ҳамн худо ягон рӯз мешава, мекунем. Гулисой аст, Гулисой. Гулистон. Гулистон боша, баха Гулисой ё ки Гулистон. Оличадара. Насиб, иншолла, ба ҳамн худо мераса. Ҳамин дастгириҳои шумо бошад, дӯстони гиромӣ, иншолла, ба амри худо ҳамаша мекунем. Фақат дастгирӣ лозима, ки каналмон ягон майда просмотр бигира, яъне ки чӣ бигӯм, хушҳолии мо мешавад, ки мо мақсад ҳам боис мешавад, ки мо рафта ҷои хоҳиш кардаи шуморо ба навор бигирем. Зинда бошӣ, баха. Иншолла, ба амри худо, шумо фақат дастгириро ай хотир набарорен. Ҳар як видео мепартоем, бачаҳо, ҳам лайк бигзорем, бародаре ки нав мақсад. Ина нав чира партофтум, тарафи Балҷувона партофтум, якда деҳаш. Ба фикрам, ки бачаҳо аю тараф нестанд, чи дастгирӣ кам буд. Агар шумо бидонен, ана чи амура партоем, дар он бачаҳои ҳамон тараф ягон шиносо боша, бо паҳнш мекунанд. Чиқрака иншолло мегирем, камера мекунем. Нурулло Шарипов. Дӯстони азиз, як чи гано гуфта ай. Саломат бошӣ, Умоиша. Дӯстони азиз, бародаро, гӯш кунед. Агар шумо қишлоқиро тари чи накунед, ҷидо накунед, шумо метавонед ҳама навори моро тамошо кунед, лайка бимонед. Агар лайка монед, беҳбудии мо мешавад, пешравии мо мешавад. Агар шумо тари нимша тамошо кунед, лайка намонед, тари беҳбудӣ намешавад, бародаро. Агар лайка монед, бо беҳтарини беҳтарин мешавад. Иҷа Крупский, ака. Балҷувона камера кардагим, ака Ҳикматулло, Балҷувона камера кардагим, иншолло ягон рӯз пас мепартомаш. Ин Умаоиша иҷа деҳаи Охҷари ноҳияи Восе ай, деҳаи Охҷари ноҳияи Восе, Крупский, бо номи Крупский бештар машҳурай. Далер Раҳмонов, ака, Калобода бара камера. Гап нест, Далерҷон, иншолло мекунем, ягон рӯз занем Калободанӣ. Агар бизга бигирем. Иншолло мегирем. Саломат бошем, бачаҳо. Ман хеле хурсандам, шумо хеле дастгирӣ мекунед. Гап нест, раҳмати калон. Ана дастгириётона мебинам, бародаро, ҳар 13 вақта касем, мерасам. Бародаро, лайка биҷиқен. Салом азизон, алейкум ва салом, акои бародарои сходни, ҳама каса хубен, саломати хубай. Акай Хуршед Раҷабов, акай Хуршедҷон, хеле ака ума куллаҳои қишлоқи ба мо кӯчаҳои Душанбе намезеба. О, ин ҳами сангию хокию анами омода, бас шукронаи ҳамаи анамиё. Ай Тоҷикистон мо сарват намехоҳам, ватан ҳастай, басай, бо хас хокаш баробар зиндагӣ кардан, басай. Наим хас хошокш барои мо як давлати калонай. Ай че маю че айгаю ай милиса гирехтанда иҷа озод мегардӣ. Ҳози ай Тоҷикистонам, апай Умми Оиша. Ҳози Тоҷикистон даям, деҳаи Охҷари ноҳияи Восе, ба номи Крупский бештар мешиносамш. Алиакбарҷон, салом алейкум. Тай тарафҳои алейкум ба салом, бародарҷон, зинда бошем. Ду касе аст, кадоме аст, лайка намондеса. Дӯстони азиз, лайка бизанед ку. Саломат бошед. Чанд каси мо одамо Шумо саломат бошед. Бизанед нам лайка, ду кас дигатон монда, кадоме аст. Афкарам, моро нағз намебинанд ё ки ба мо душманӣ доранд. Хая, як фуромӯш кардем ку, қа суҳбат кунем, дӯстон. Ена якташ биромад, якта дигаш монд, лайка монд. Лайк мемонед, намебошед, зинда бошед, мемонед. Зинда намемонед. Бошен, зинда бошен ҳаматон. Худо тантон сиҳат бошад. Ина талабаҳои мактаби Тоҷикистона бинен, ина кӯчаҳои Тоҷикистона бинен. Медонам, ки ҳаматон ай ғарибӣ тамошо кардистен, чунки дар Тоҷикистон интернети хеле тамошо кунам бугӯй, беҳад қимат меғалта. Аюдалу чӣ мегӯй, тамошо накунам, ама пеши магазин ҷурахонда яка болотар. Пеши магазини Ёқуб даем. Пеши Ёқуб. Магазини акай Назар даем. Ака ё Интернети Назар. Чанд сума қати Ютуб даромадӣ, апай Уми Оиша? 160 сомона як моҳада. Ман намонда будам, инам мемонам. Алиакбарҷон, саломат бошӣ. Аббос, Аббос, шери насозӣ, лайк аз номи бачаҳои Қурбоншаҳид. Саломат бошӣ, Аббосҷон. Ҳамаи видеои мо дар комментария мекунӣ, лайк мемонӣ. Зинда бошед ҳама каса. Қатъи шумо суҳбат кардан бо маззаи дигар дошта. Рости гап, мо нав дуромадем, чархчарх кестем. Лайк аз номи бачаҳо. Биги лайк, брат. Э, зинда боше, зинда боше. Алиакбарҷон, Брат. Саломат бошӣ. 13 нафар, 13 та лайк. Зинда бошед. Бизанем, бизанем, поделиться ки бо хуб мешавад эфира. Шакаробхӯрӣ бошад, зур мешавад бо иштироки волидайн. И қарат эфир кардӣ, и карат эфир кардӣ, шакаробхӯрӣ бошад, иншолло. Уми Оиша, апа, апаи як акоам бинависон, апашка. Агар худам ният дорам, ки ҳамин баъзан вақтҳо бекорда, ай бекорӣ кадукорӣ мегӯям, мегӯм, ягон хӯрокҳои миллиро хеле худам тайёр кунам, пешкаши шумо бигардонам. Иншолло ёшан мешавад. Оли гирг мешавад оста оста. Далер Раҳмонов, хай, мешава. Оста оста бо дастгири шумо ҳамаш мешавад, бародаро. Ҳамин шумо Гап дастгир надорам, кунед, лайк иншоалло, камона сад мешавад. фоиз накунем, ай ғарибӣ намирем, апа, мешавам, мешавам, гап нест. Аббос, апа оиша фаҳмидам, Уми Оиша нависнави барои ҳамун. Мақсад ки ягон чизи дига қати, аккаунти дига қати мақсадам гап зесайда. Хел мақсад бачаҳоан ҳаста ба аккаунти духтаре ки духтаро ба аккаунти. Салому алайкум, Умедара нишон те нестай, Умеда Саид Раҳимов. Акай Хуршед намешава? Умеда нест акайҷа. Ин акай Хуршед абушос, ин акай Хуршед. Ака, акай Хуршед ай Россия тамошот кесан, дӯст вардосини бачаҳо. Эй на. Умеда нест ака. Акай созӣ. Бачаҳои Москва қади общий. Ҳама та ака хел салом шуса. И барвақт шуда, подписчик шуда, ҳазор да омадеста. Ҳама бо дастгири шумо, бародаро. Ҳамаш дастгири ҳами бародаро, хоҳаро ва апоай. Иншолло мо аним ба хотири ҳами чӣ хел бигум, нуна ҳалол карда хӯрдан меҳнат кардестем, рафта ҳама ҷора ба навор гирифтестем. Бекор наестем, қабул наестем. Ин ай ҷамъи мошинои Тоҷикистон, одамои Тоҷикистон ина бибинен. Бояд чи дига ногуфта намонем, бародаро, мо ҳам Крупскием, канали Муҳаммадҷон ТЖ мошин бозорай. Шумо метавонед мошинои дея Қурбоншаҳид ва Восеи, Кулоб, Душанбера ҳам канали мо дастгирӣ кунед, дурен тамошо кунед. Мо ҳам Крупскием, мумкин бисёретон бишносен. Дурен тамошо кунед. Шабнама нишон те ягане. Куляб, куляб. Кум шабнам боша ака, куляб, куляб. Салом ака, ҳаминҷо ниаст материала камера накардӣ. Пага бу канали Муҳаммадҷон да мегӯям. Ина пага Муҳаммадҷон мега, ме чӣ мекунам? Камера мекунем, мепартом, иншоалло мо ҳам камера мекунем баҳри шумо. Пагон насиб боша, шумо метавонед канали Муҳаммадҷон ТЖ Калучи кабуд неста эфиртонда. Калучи кабуд неста эфиртонда. Не, шламси. Намедонам ки эфир дар кулиш дода мешава, намешава, ба худо намефаҳмаш. Мешава. Устод Суроб Абиров, саломат бошӣ, Суробҷон, чӣ хеле устоди хубе. Ҳикматулло Собиров, муаллим, зинда бошӣ, видеои балҷавон аждар дорем. Иншоалло имрӯз ана чилчара қатъи офтобрӯя мепартом, соатҳои 7-и шумо қатъи мешава ё 5:30-и шумо қатъи мешава, мақсад Москва мешава. Ана 7:30 Тоҷикистон, муаллим, зинда бошӣ. Ҳамун эфир як бор гам бигем, ози пример мондагия, дӯстони азиз, шумо метавонед бидурен лайк ҳозир бизанед, бо видео паҳнтар мешава, ҳама тамошо да. Стройматериал насиб боша, пага ман мемонам, бародаро. Стройматериали ака Амирали, ман рафтум, рости гап, як бор рафтум, қадар намехоҳанд, чӣ дурӯғ шаб гум. Агарни ман мехоҳам ки ҳар рӯз видеои нав баҳри шумо пешкаш кунам, не ки намешава. Нам бисёреш ки хеле хавотир мешаванд, намехоҳанд. Агарни ман бисёр шаб фиристум, намехоҳанд, ягон фикри дига мекунанд. Самиев, саломат бошӣ, алайкум вассалом. Самиев, ма фикр мара шинохти, Самиев. Ман Муҳаммадҷону Муҳаммадҷон қатъи акаям инҷо ноз эфир деем. Эфир деем, мумкин моро бишносӣ. Ман найсоне барои монетизатсият, ба фикрам, ба ёд таста дар ватсапи ман. Дӯсто, агар шава амира поделиться кунен, бо бисёртар. Мама Юсуфи такси да салом. Мама Юсуфи такси. Хай, алейкум басалом, намедонам кадоме якай амио ай, ростига ман худам қа намешносимаш. Созен одамои сергап. Самию, саломат бошӣ, иҷа гап назанӣ, гангворӣ гӯш намекунанд, ака, тамошо намекунанд. Самиев, ба ҷои гуфтану гуфтан, ба ҷои хомӯшӣ гуфтаги ака. О, сози. Шукри Алло, чикор кардӣ, Самиев, монетизатсият гирён шуда ё ки не? Аббосҷон, агар дастгирии шумо боша, хай, номта намедонам, бародари азиз, Аббос аккаунт гап неста, чӣ дастгирие ки мекунед, хас ки боша, ба шумо гап неста. Ина Маҳаммадҷон конкурс доранд, наздикати мошини, мошин конкурса мемонам. Муҳаммадзоир Абдулло Давлатов, светкишӣ саршида, родной, светкишӣ оли не, рости гап, оли як ва як ҳам хел пешакӣ огоҳ кардан, оли накиштаянд. Брати ма боши, хушкияра полник накардин лекин бо вертолётча, бародар, кулия вертолётча надорем, мо зурмон ҳил ҳами камераё мекунем ба телефонай, бародарҷон, агар бошад дастгир. Зангш мезанам, ба худо, пушти хонашм наметаҳай, хона бубурам, пеш бурам, ба худо, зангш мезанам. Бародаро, нигарен, тамошо кесен. Чӣ? Алло. Алло. Намерасири хон. Инҷо эфир часпи, бародар. Соат шидак, бародаро? Ма янҷа бидирам. Ҳама ба худо. Бародаро, соз шид, рафтеса? Ку ягон ту бинавис, агар соз боша. Часпид. Не, анда касро буд. Соз шид. Бачаҳо, местай овоз? Бахшиши зиёд, ки часпид. Хаяки айби нестай, айби антеннае. Муҳаммадҷон ТЖ нависондам, инам номи канали ҷурама дар инами нависондагиам, канали худам дар Муҳаммадҷон ТЖ. Чӣ гап шид, Аминҷон? Эфир часи, бародар. Фаҳмидем, Самиёв, фаҳмидем. Соз шид, соз шида боша, бачаҳо ҳама як бирафтан, ҳарчи часпид гуфта. Соз шид. Зинда бошен. Мефаҳмем Тоҷикистона. О, хеле маззаи чи нест. Агар 160 сумае, чи интернет 160 сумае, хеле мечаспа, короче. Мегабайт эбон. Ку чанд кас шинен? Чор кас, чор кас, чор кас. Бачаҳо, ку гап занен, ягон чи бинависонен. Бачаҳо, дархостҳо боша, агар ягон ҷо, ягон ҷоро камера кардан ё ягон стройматериала, ягон деҳа, қишлоқа, шаҳр, ноҳия бинависонен. Муҳаммадҷон, чизе гуфти, часпид эфир, як бори дига такрор кун, бародар. Мега ки ҳози дархост и бояд чикор кунӣ, Самиф, бинависон. Ку чӣ кор чо кан дар кора? Чор нафара ё се нафара? Ҳол бе чор нафара ҳоли аниқ нашда, ҳол бе се нафара аниқта, се нафара аниқа медонӣ, ҳол чор нафара, се нафара аниқ боша, ши тайёр шуда боша, на. Дӯсто, ду нафар монем, ку аму хеле шид, ҳама гирех часпид. Номеро парто шот монем, родной, бачаҳои Крупский. Вақт 1990 лозим нест. Ташаккури зиёд, ягон вақти дигар. Баъд ҳозирашда лозим нест. Ана неки рақамом дар ҳамон видеом ягон вақт мондагиай, барои ягон чӣ боша, марҳамат. Неки шодоли ҳозирашда лозим нест. Бах 1990. Зинда бошӣ. Ай гуфти эрониё ки мамнун ай лутфатун. Ай мара сеюм шага қабул накарди, се қариб 3 рӯз шида, ҷавоб наомадиса. Ҷавоби чӣ бош? Сеюм шаг чия? Як ҳафта дам монетизатсия. Гирёнаш на. Видео бугу чия? У видео ягон сабаб дора, проверка ғам нах, Самиёв меоя. Акаҷон, сози. Ол нашура ба филм се бор равон мекунад. Ту агар дар кор набоша, чунки мара як каси зан задиса, бароям як охирон шумо заказ. Самиёв проверка каиса, мега пага як ҳафта мешавад. Рости, ман о қадар и чизоро намефаҳмам. Самиёв, э Мамаҷон мега ки проверка рафтиса. Агар ша арзонтар 350 ам акам се нафара ки динагина. Видео эгра мебуря, бачаҳо, будурен, дастгириш кунен, илтимос. Амирҷон, кай рафти то? Самиёв, ма дар Тоҷикистон пеш ами як чанд рӯз пеш айчи омадам. Границаҳо маҳкам шидан омадам, гашта рафтан, дидем ки ҳарчи маҳкам шид, мондем ҳамиҷа. Каромҷон оли мега ки ту оли 100% аниқ нашида, мега ма занг мезанга рӯзада бо. Ма ба худо, Самиёв, хеле дар ина якум бора эфир кардесам, рости гап, намефаҳмам ҳар ҷоша. Як бор дига як ҳам хел барои хеле проверка кардан дуромавдум эфир кани, хеле шидум, шавак шавак, рости гап, намефаҳмам, дӯсти азиз. Монетизатсия гирён кардӣ? Агар аймара бугӯй, ҳо, гирён шидаги айма. Гирёнш кардем якара, ова. Чанд қадар ҷавоб омад айма, рости гап? Як рӯза, як рӯза. Тез дашида. Як рӯза ответ шумо. Самиф дар канал чӣ мефарқия? Мошинбозора. Бачаҳо, панҷ нафарем, ку ягон чиз суҳбат кунен. Байна камкам часпа, наброен, агар бекор бошен. Бобоша. Брат, охи ту боши ҷа дастгирит кунем, охи мо буфаҳмонем. Ту авҷа на мумкин хато рӯй карда бошӣ. Ай сабаб мешава адресута. Муҳаммадҷон, код омад ё не? Не, насиб боша, ҳами ма дигар хел кардесам, ира подключа ба ном фамилиям кардесам. Ҳами моҳда регистрацияш мекунам. Муҳаммадҷон як акаҷон, сози хуби, шукронаи худо. Муҳаммадҷон, шумо хубен? Саломатӣ хубай? Худо соз бошен. Як одами фаҳмидагӣ равон кард. Як одами фаҳмидагӣ равон кард. Хай, карда боша, ждать ки меояд, иншоалло меояд. Ғам нахӯр, парво нака, ҳатман меояд, чунки айма дар чӣ буд, карантин буд. Вақти карантинда дар як ҳафта омад ответеш. Дар вақти карантини сахт буд, як ҳафтада омад ответеш. Чанд қадам меомада? Як ҳафтада? Ҳами охирон коди мия, коди чи? Салом, айчиқрак Шӯҳрат Раҳмонов. Алайкум ассалом, акай Шӯҳрат, сози, ака, саломатӣ хубай? Муҳаммадҷон, шери нари, бародар, дигар блогерҳо одам нестанд. Зинда бошӣ, бародар. Мо ранг ти чанди касоро муроҷиат кунем, вообще ҳамон кас қатъи мо гав намезанад. Обод боши, родной, саломат боши, аха. Шӯҳрат Раҳмонов меша, раҳмон, соз бошен, ака, саломат бошен, худо соз бошен. Ягон каси дастгирӣ наме, медонам, медонам, якта дастгиран кам вақт чарқӣ мекаша, кум ковакӣ мекунанд бисёриҳошон, ҳамашро медонам, брат. Хай, ҳар бародар ҳар хел феъл рафтор дорад. Аммо як зарра кор карданша хиёл мекунад, ира ёрдам кард, ай худаш ягон чӣ мерава. Ассалому алайкум аз Яман. Ва алайкум вассалом, Раҳматулло Буриев. Гар дар Ямани, дар куҷоен ҳозир? Ҳозир мо дар Крупский Восе, дар ноҳияи Восе, деҳаи Крупский. Бемани дар Яман. Хандаш. Крупский. Пеши нави ҳисобе ки центрш бигем, пеши масҷидаш, пеши магазини Назар. Акаи Назар, Хушкия, Хушкия ба пеш. Раҳматулло Буриев, Хушкияра аним да ракем партофтем тонако. Як ду рӯза дар ждать кунед, Крупския насиб ба навори гира, бародари мо, ҳатман ман поделиться мекунам, мемонемаш, брат. Мо як конкурча дорем, конкурчаро хаб дорем. Агар кадоми хоҳиш дора, бигира билет, ҳатман ҳаққонияк. Пешакӣ конкурс дар канали ман нест, дар канали бародар Муҳаммадҷон Теҷай. Давом нест, Воси ТВ. Дар Воси ТВ да? Не, Воси ТВ дар домоне, дар канали Воси ТВ, бародаро. Не, ҳамура ма иштирок мекунам, ҳамура ма пеше барам, бародаро, ягон лишний фикр накунед. Пеши заправка да баха, о пеши назди як самто хубай. Инаки тамоми Дилшода агар бишносенеш. Чанд сум шуд, яка? 25 та. Ин ҳам мошина дидеси нако, ин ҳами седан, солаш 97, 92, 92. Тамоми ҷош пусидаги уман надорад, бия проверка кунам. 92 будастай, 27 таш мега, 27 таш мега, чор баллони нав бо чӣ дорад? Мотор навай. Моторш нав. Ҳама нав каги. Ҳамаш нава, короче. Боз як бор пеш нишонтон метам, бачаҳо, тамошо кунем. Ба ҳар ҳол, хай, як ҷои гап шомад, ҷои чиш омад, як ака омад, дид ки ҳамҷа суҳбат кардем. Ин аз свеча, инам хеле, хай, ман кабуд медонам, намедонам бо чӣ хеле кабуд боша, бо ягон ин ай кабуд ай, солаш 92 будастай. Ша ира мара. Ҳамаш навай, бензини то қай неки. Ин вообще газа дидаги нест, бензини то қай. Дуруно кам кам ин ёра нишон метим, яке харидор боша, ай Крупский, ай ҳози дар канали Муҳаммадҷон Теҷа ани ба фикр мепартоемуш. О, бах, акай дил, акай Дилшод не, Дилшод дига Дилшода, ай тарафи КСУ. Ина мошин. Моторш расход надора, мега. Ана солш 92 ай. 27-аш мегӯя ака. То ҷои зажигалкаш кор мекунад. Хай, ҳамаш кор мекунад, мега. Ягон кас харидор боша, марҳамат, тарафи деҳаи Крупский. Хайвол Маҳамадҷон Теҷида каналашам мепартоемаш. На, ду нишонтон метам. Бензини холи будаста бу. Кадоме мехоҳад, бензин қатӣ мегарда, намехоҳад, хай, газш мезана. Ку ягон чи суҳбат кунем, бачаҳо. И ака омад, ки мошин фурӯшия дид, мақсад мепартоем камкам интернета. Хеле омад, гуфтак, ман гуфтам, ман хел шуморо нишон бутам. Канали Маҳамадҷон Теҷида там баъд мепартоемшон. Хай, камераш ки баъд партош, Маҳамадҷон. Хай, камера мекунад, баъд мепартояд дар каналаш. Бо номро та меона. Конкурс чӣ хелае? Маҳамадҷон, конкурс дар чӣ дорӣ? Сета мошинам ку 10 та плюски размер 32. Сета мошин мондага. Якум мошини мо Веласраш дар кузови Караван, соли 2008 солай. 10 та телефони Galaxy адаед. Бародаро, як накен, дига сум асталин хайрия мерава. Ҳатман мо хайр канада съёмка мекунем, дар канал мемонем. Ин конкурс дар канали Воси ТВ мезгара. Сарбаланд бошӣ. Баха, зинда бошӣ, конкурс хеле родной. Билет чандия? Билет чандия? 500 рубл. 500 рубл билет, 3000 дона билета, бародаро. Вообще ягон парво накунед, тари янг хеш таворда ягон. Ака, мара, ака, мара ягон сум бутед, дар каналам рекламаш кестам. Гамет. Мара, телефонта мара. Баъо мекунӣ? Э, худат мере як буд. Бесавли? Чо ку ягон чақчақ хидм пеш хидм сухан кунед. Саломат бошӣ, баха. Мошин аз худи Тоҷикистон шавед. Ку, бачаҳо, гап занед ягон чи ку. Ина Маҳамадҷон ба чӯша кака. Чанда? Ку як дуромага ки чақчақ кунед, ки бачаҳо буромад. Не, новақт просто ҳози мумкин бисёр одамо кор даанд. Салому алайкум, бачаҳо, хуш омадем, хуш омадестен. Ку ягон чи суҳбат кунед. Камкам антена гум мешава, бачаҳо, ана наброен. Ара, бародар, амиҷон бошен ҳамаша. Аминҷон, интернети суст, бародари, сустай. Салому алайкум. Алайкум ба салом, Меҳроб ТВ. Хуб, антена суста дар ҳақиқатан, ака, иҷа суста антена. Ба як илтимос, бо хеле яки соз чикесем. Мақсад рафтеса таги ҷои. Бародар Меҳроб ТВ, ман ай ноҳияи Восе ҳозирашта. Ҳозир ҳамин наворе ки кесем дар деҳаи Охҷарай. Ана худам бо ҳамин деҳаи ҳамсоя. Россияда деҳаи Селбирда мешинем, бародарҷон, зиндагӣ мекунем. Яъне ки ай Тоҷикистон, ай ноҳияи Восе бигир мешавад. Ҳозирашда. Ман ай Зардолубоғ. Саломат бошӣ, бародарҷон. Нами ҳамсоя чиқрак хай. Ҳаво чӣ хелай дар ватан? Ҳаво созай. На гармай, на хунук. Ами ба чени чиайда мақсад. Мувофиқи ана таби мардумай. На гарми бадай, на хунук. 5 нафар. Саҳаро агар ягон дополнительный либос напӯшӣ, камкам хиринг мехӯрӣ. Рӯзона созай. Чӣ гуфтам баъд барои конкурс? Конкурси чӣ? Хай, гуфтем, чунки канали чида. Бачаҳо, ко ягон чи суҳбат кунем. Ман о қадар гапдон нестам, ай пеш худам гап зан намедонам. Шумо ягон суҳбат кунед, ягон савол кунед, ягон чи пурсен. Машааллоҳ, бародар Раҳматулло Буриев. Саломат бошӣ, Раҳматулло. Ман ҳамсинфтам Ҳасан, шинохтӣ? Спорт Лайф. Ман ҳамсинфтам Ҳасан. Шинохтӣ? Программа да будро. Ман хази қамра. Ҳасан, кадом Ҳасани ҳамсинф? Ина да пушти сар тей. Шида. Муродов Ҳасанҷон якта ҳастай пеш. Зинда бошӣ, хеле хурсанд шидам. Хушкияра дидам. Бошӣ. Хурсанд шидам. Зинда бошӣ, бародарҷон. Мо баҳри хурсандии шумо кӯшиш ақидае ки як даст овоз намебарояд дар ҳамиай. Агар дастгирии шумо бошад, мо низ баҳри хурсандии шумо. Чира? Чира 25 та мекард? Мақсад худ мани маззаи ғарибира чаштагӣ, дар ғарибӣ гаштагӣ, медонам, ки як кас як гӯшаи ватана ё темболи қишлоқ, ҷои зисти, мақсад маконе ки зиндагӣ мекунӣ, ништа ай хурсандира як қабат қабат гӯшт мегирӣ. Худ ман ани медонам. Барои ҳамун ман ҳами идеяра пеш гирифтам, баҳри хурсандӣ, ҳам баҳри пешкаш кардани, мақсад пешрафт кардани канал ва ҳам баҳри хурсандии шумо, шод будани шумо. Бачаҳо, ку ягон чи суҳбат кунен. Саломат бош, акай Раҳматло, зинда бошен. Мо низ ҳамин суханҳои хуби шуморо мешунавем, мо ҳам хурсанд мешавем, вақте мебинем, ки дар комментарио, дар видеомон комментария мекунем, видеомон мақсад ана просмотр бисёр дорай. Суханҳои хуби шуморо мешунавем, мо низ хурсанд мешавем. Чӣ мега, чор кас шидан? Чор кас, се кас шидан. Ира як бегаи дар чӣ кунем, бисёр одамон бехуд. Фанот, ба худо. Оли ягон рӯз эфир мебинем. Раҳматулло, як кас Раҳматулло. Ха, ду кас шидан. Чон ки хона меравед? Бирем. Боз як дақиқа дига бисе. Қариби як соат шава, баъд хайрхуш кунем. Кас як кас. Кас. Баъди шом даро, бародар. Гап нест, иншолло, ба амри худо. Видео мондагӣ, бугу, видео мондагӣ, ҳам видеоро тамошо кунем, бо хуб мешавад. Видео партофтагим, иншолло, ба амри худо. Видеоро тамошо кунем. Вақт Тоҷикистон. Баъди шом, беқар дига ҳам як қариби як соат шава, баъд хайрхуш кунем, бачаҳо. Қатъи братани мапа корча ма ҳамро. Бачаҳое ки нав медоранд, хуш омадем, бародаро. Нури дида, тоҷи сар. Ина. Камкам хоку чанги Тоҷикистон аним бубинед. Як ман мондум, чӣ бало, акай Раҳматулло, то худат монда, ва ҳама рафт, кор доранд. Да, худо медонад, ҳеҷ худ бисёрш кор дорам, бачаҳо. Баъди шом мумкин ки мақсад соати 5, 6, 7 шидан мегирад, баъд бекор ай кор меброянд, баъд мумкин ки ана суҳбатҳо ба арзе бираванд. Хуш омадӣ, бародар, кадоме бошӣ, хуш омадӣ. Хуш омадем, шахсое ки дар нав дуромбаистен, хуш омадем. Қаранқулам видео кун, бародар, иншолло ба амри Худо. Видео кардам ку, акаҷон, видео кардам як бор, қариб ду се бор ҳамин наздикиҳои ҳавза, ду бор, се бор ҳам Қаранқала хича камера карданда, ҳам ҳавза як бор бия Шурқишлоқа камера карданда. Исфандиёр Маҳмурод, хуш омадӣ, ака Исфандиёр, хуш омадӣ. Гуфти ҳам бародар ҳамватанмон ки лайк ягон тарз зер кунем, биҷиқем. Эй, канали ки чия, ҳамватан нечин дора? Лайк ҳаманимо чӣ бизанем, мега ку чин дора? Тамошош намекунӣ? Ени хубе. Ку бинависен, чӣ гап хабаро? Чор нафар, бародаро, хуш омадем. Бинависен. Хуш Як омадем. 10 дига вақт дорем, ака, як соат шава, баъд як бор аз эфира мекушем. Мо просто так имрӯз дуромада як эфир мона криём кардем, гуфтем ку кор мекунад, намекунад, якум маротиба бародара мо ишон додем. Зимина. Зимина. Шаш. Хуш омадем, бачаҳо, хуш омадем, хуш омадистем. Ку ягон чи, бачаҳо, бинависонед. Nice. Шахсое ки нав дуромадистем, хуш омадем. Ҳафт кас шуд. Агар заҳмат нашавад, ба хотири паҳн шидани хай вақт моан кам мондагия. Парвизшоҳ эшони, Парвиз, хеле сози хубӣ, а бача, якҷо тамошо кеста, якҷо даи. Бародаро, хуш омадистен, хуш омаден. Ягон чиз суҳбат кунем, камтарак вақти дига дорем. Баъд иншолло шид бо имрӯзаи пагоҳай бо эфир мекунем, суҳбат мекунем. Салом алейкум, алейкум ба салом, ака, хуш омадӣ, акаҷон. Д д д м м м м, чорта д, чорта м, хуш омадӣ, ака. Кадоме буд? О. Он навдуром камкам болора нигаҳ кам, лайкакора бизанед, ака, бо хуби ба мешавад, беҳтарин мешавад. А агар бутонед, поделиться кам навора. Баъди ҳамин рӯз соати 5:30 ба вақти Москва як навор мебирад, қишлоқа эфир мондагия. Ҳозир шумо метавонед бидуред, ҳамраҳ лайк монед, видео паҳн мешавад ва дастгири шумо, дастгири мо мешавад, ҳама баъд тамошош мекунад. Саломат бошед, акаҷон, зинда бошед. Ҳамин суханҳои хуби шумо муваффақияти мо ай. Зинда бошед. Ростӣ, нав канал кушондада камкам метарсидам, мегуфтам ки ҳар хел ҳақорате мекуна, дар кор неста. Дидам ки хай мақсад хизматҳоро қадр мекунанд, мефаҳмидагиошан бисёрай, ҳамаро хел ҳисоб кардан лозим нестай. Мақсад, дар як оила мега, як уродай не, ки то ҳозира, иншолло, маънои худо моро суханои бад нагуфтан. Худо наган, мо ҳам кӯшиш мекунем, наворои писанди бачаҳо, мақсад, ба навор бигирем. Ватан чӣ қадар гармай. Гармӣ шаним, рости гап, температура кам паст шидагиай. Мумкин, рӯзона мешава, як 20 градус мешава боша, мумкин ягон 20 градус мешава, намедонам, барое ки сархин шидагиада. Чо кардем, бародара Самиев? Ҳеч, ҳолиам суҳбат кистем, дӯсто, қати як як 3-4 дақиқа пас дигар хайрхиш мекунем. Дӯсто, ягон чӣ гап занен. Ба фикрам, ки ҷои зур даштагиам, ҷои тамошобобай. Агар каналан интересный набоша, видеора нигоҳ кунен. Ҷои қизиқи нигоҳ ки давраи мактабӣ на, бачаакҳои мактабӣ. Чӣ пешравӣ дар тарафи шумо? Чо кардем, бародар? Чӣ пешравӣ дар тарафи шумо? Самиёв, дар бораи чӣ гуфтесай? Пешравӣ дар тарафҳои мо, наздикӣ мегӯянд, ки ҷаноб мия, иншолло, хеле ҷора ки чӣ кардасанд, обод гардонисанд, хеле ҷо обод шудисай. Ҳамин пешравиҳо ҳамияй. Беҳтарин бошем ҳамеша, додаро. Саломат бошед, акаҷон, зинда бошен. Дар канал чи пешравию пешравиёро акумон? Дар канал чӣ пешравӣ? Рости гап, ҳамин канали мо, ба хотири пешрафт кардани канал мо ҳамин деҳаҳову шаҳрҳо, ноҳияро ба навор мегирем, чунки ба хотири ҳамин заҳматҳои мо, заҳматҳоро ба инобат бигиранд, ақаллан обуна шаванд, дастгирӣ кунанд. Дигар пешравӣ гап мешава. Хай, шукр, дӯсто ҳар видеои моро, мақсад, мебинанд, тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Мо қадар пешравиан калони бад нестае, не ки ҳамаш оҳиста оҳиста мешава. Хай, Муҳаммадҷон 10 000 шид каналаш. Пешравӣ дар Муҳаммадҷон ай гирм рафтеста каналаш. Кам кам. Самиев, аввал ба фикрам, ки канал гого медуромадам, хитан ҳарчи ҳозиро надуромесай. Ба фикрам, чӣ ҷои дурӯғша, хеле ай надуромадам канал. Шумо ай вахшин, додаро. Не, акаҷон, ай тарафи ноҳияи Восе. Худоро шукр. Дам бихیر. Инам. Инам хеле ҳозир як кас гуфте, саат ба фикрам, ки эфир биромад, гуфт, умедара нишон те. Ина чӣ буд, нависонда буд, номаш чӣ буд? Раҳматло нависондагӣ буд. Кӣ буд нависондагӣ? Раҳматло буд? Акаме. Ҳамин заявкара Раҳматло нигоҳ дорам. мехта срозу. Акаме да шом тем. Ҳамин заявка нигоҳ дорам, мешава ҳамаш. Ягон видеои Раҳматло. видеои дуздӣ набоша, ҳамаш соз мешава. Я раҳматло ҷа нависон, акаме да я шом тем теса. Эфира иҷи. Ҳамаш видеои худат боша, иншолло, ягон мушкилӣ намешава. На шом тем онҷа ном. Бобоҷон Нурматов, алайкум ассалом, бобо, акай Бобоҷон, хуш омадед. Акаме да биёмед шом тем ара. Хуш омадем, дӯстое ки нав даромадесен, нав меҳмон шесен, хуш омадем. Умеда аруси ма ҳаминҷо. Аскар Али Саидов, ака Аскар, нагуфтаи. Дидӣ, ака? Ҳамин ҷа бача гапо ноҷо нага. Эфира яке баъди чи эфир, ака, бо мақсад видео наравад дар канал баъд. Далеш шукр. Аси май Аминҷон, салом, бобоҷон, обод бошен ҳамеша, саломат бошед, акай. Чорта як чорта ме таваллуди чанди админ Самиев? 92, акаҷон, 92. Роз бес ами як соат шава, баъд Чӣ барем. нависе? Дидам, хурсанд шудам. 6 моҳ шуда надидамаш. Сӯз ка салом табрасонам, ака. О, акай Самиев, хай, айрӯи ҳурмат, ака, ҳамаро намедонем, мақсад, ҳамаро пурсида наметонем, ко таваллуд чанда, чӣ хелай. Ҳамаш айрӯи ҳурмат ака мегем. Бародарем, акаен, додарем. Ози бия, саломша мерасонам, ака. Чӣ бухуда? Ака Аскарай аямҷай. Ту бугӯ, шали. Айнамҷай. Билети поезд 30 000, аз самолёт 70 000 пешравӣ. Билети поезд 30 000, аз самолёт. Аянҷа наисондисе. Ҷамъакули бухуш мефаҳмад. Намегӯй худат. Аскари. Бештар. Аскари кум аскара овоз ҳамшина. Аскар Али Саидов. Аскар худат мешиносӣ. Аскари. Амиҷон дар ҷои ака, дар пеши магазинои таҳам, пеши магазине ки дар пеши магазини Ёқуб, дар Айкрупский камерачи. Камерачи. Салому алайкум, ака, аз шумо як хоҳиш дорем, беҳаи ғелота камера кун. Иншолло, ба амри Худо, бародарҷон Бобоҷон Нурматов, иншолло мешавад. Шумо фақат агар бисёртар ҳама хел хоҳиш шава, мақсад мешава, иншолло мерам. То ҳадди имкон кӯшиш мекунем, ки хоҳишотона иҷро кунам. Умед. Наго. Ака Аскарали. Ака Аскар нанаистари гапҳо ба чиз забт мешавад. Мо ира хонда наметонем калимаҳоро ба. Ӯ бирафт, ака. Зинда боша ҳама каса. Аскари Саидов, ака Аскар, саломат бошед. Ин гапҳоро бин. Хай, аку байни дӯсто, дар байни хичон ҳар хел гап мезанана. Ана, аз шумо узр. Самиу фаҳмия нате ё шиносаниш ба шӯхӣ кардесан. И бачаҳое ки гоҳ-гоҳ камера да меғалтанд дар эфир, ҳами ҷогиёмонаним ҳаст, дромагӣ тамошо кестан, ҳамвора гуфтестан. Акаҷон, чанд бор навистам, ҷавоб надодӣ. Бобоҷон Нурматов, дар чо нависондӣ, бародарҷон? Агар ҳами эфир дар назар дошта бошӣ, на хондестам. Ягон нависондагӣ мумкин спам дар бара нишон ната, мумкина ки набинам нависондагита, дига намедонам. Аймани қариб ним подписчико ҷо монанд. О, аввал, ака, чӣ хел бигӯм, нав кушодани ҳами каналда дар Россия будам. Аввал якчанд бародармон ҳамунҷа, мақсад ки кор мекардем, маҷбурӣ гирифтум, подписатсияшон карда будам. Гӯё ки аянво ҳаму ҳам ҷогиёмона, ҳам бо якчанд бачаҳои тарафи Данғара буданд. Дастгирӣ аянво сар шид. Баъд наи деҳаҳо, район, ноҳияҳоро дигар камера кам, иншоалло, бачаҳо ҳама каса дастгирӣ кардан, дарак ёфтанд. Видеои пешинатонда гап нест, бобоҷон. Иншоалло, ҳозир, мақсад, имрӯзу пага ваъда наметама, иншоалло, кӯшиш мекунем, ки ба навор бигирем, акай бобоҷон. Ҳамаша маҷбур гирифта, телефонашона маҷбурӣ подписать карда. Аввал кушодан дастамиф манам хеле камохе гирифтам. Мақсад, чӣ хеле хеле 100 видеои чӣ ки биниши, мақсад, подписчик, просмотр набоша, бефоида, ки ҳеҷ ка намебина шохи. Барои ҳаму аввалош ҳам хеле ай. Бобоҷон, видеои пешинада нависонда мумкин, бародарҷон. Ана, хай, нависонда бошӣ мумкин, намедонам. Не ки кӯшиш мекунем, ки дархостотонро иҷро кунем, бародарҷон. Бачаҳое ки нав омадем, даромадем, хуш омадем. Ҳам лайк болоро. Биҷиқен, бародаро, бо хуб мешавада. Ку я бигиренеш, я сита бизгара ку бигирен. Номер телефон равон кун. Бародар Бобоҷон, дар нами видеои якта пеш баровардагим, якта дута пеш баровардагим, номрои имо, ватсапа гузоштагиам дар каналам. О вақту девонааст ки будем, ҳозир фаҳмем, ки подписчик не, просмотр дар кор. Охи, барои просмотр дуруста ки Самиев, аввал подписчик дар кор, айне ки ҳамн подписчик як лайка, ягон чимона барои паҳн шидани видео. Ҳозир баъд сабабам ҳаста, ки Ютуб дастгирӣ накеса қавқа видеора, ҳамин сабабо айда. Раҷабов Комрон, алейкум ба салом, акай Раҷабов Комрон, Санкт Петербург. Устод саер, устод Раҷабов Комрон, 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 саломат бошӣ, Комронҷон, зинда бошӣ, алейкум ба салом. Ай, саломатӣ хубе, сӯзи ака. Мо телефон да ака гап зистем, инамҷа хати бачако. Ҳаминҷа инҷа ҳеҷ проблема нест. Эшони Комрон хеле сози, қариб аввал акат гуфтум, нашинохтумад. Саломат бош, Комронҷон, чӣ ҳол дорем, кор буракотон хубай? Я суат шитавиш. Боз як пурра шава, наҳ шава, қачон ба Тоҷике биё, хабар мегир, Муҳаммадҷон. Э, зинда бошӣ, гап нест, ҳатман, ҳатман. Номерои ма ҳаста, 24 соат кор мекунад, ватсап, имоам дорам. Ҳатман биё, гап мезанем, бо ягон дастгирӣ бошад, пеш бо мефаҳмонам, гап нест. Бачаҳо, ҳама каса саломат бошед. Ба хотири суханҳои хуб, ба хотири суҳбатҳо, ба хотире ки вақтона нагирифтум, зинда бошед. Ташаккури зиёд ба хотири дастгириётон. Дастгириёро ай хотир набароред. Иншоалло, дар пеш агар дастгириҳо боша, ҳамаи обуначиҳо, подписчикои каналмон, яъне просмотрҳои каналмон бисёртар шава. Агар беҳтарин ана барномаҳоро дар назар дорем, фақат дастгирӣ қатъӣ мешава, мешава. Ҳама сози хуби. Дига иҷа чӣ пешравӣ шидеста? Ман тида гап надорам. Муҳаммадҷон, даст боло, саломат бошӣ, бародар. Зинда бошӣ, гап нест. Ман нав омадам. Майор, майор шогирд, хеле сози, саломатӣ хуба. Мо камтарак суҳбат гузаронем, иншоалло бо наздикиҳо қатъӣ бо суҳбат мекунем. Рости гап, ҳозир бигӯм, барои чӣ хайрхиш мекунем. Крупский омадам, як чира намефаҳмидам, май Муҳаммадҷон пурсидам. Ҳозир дар иҷа антенаи вайфайро намегирам. Ман вайфайфи бо ки қатъӣ кор кардисам? Муҳаммадҷон қатъӣ кор кардисам. Ин хай кор дора, хона мерава, ба ҳамон хотир ана қатъон хайрхиш мекунам. Худо ҳамавақт сарбаланд, хонаобод бошен, доим дар назди дигар миллатҳо сарбаланд, пешсаф, пешқадам бошен. Худо ёру мададгоратон. Иншоалло, ки бо рӯзҳои наздик ин ака эфира кушодем. Эфир ба вақт кушода шудагӣ буда, ӯ қадар намедонам, рости гап, баъзе ҷоша намефаҳмидам, Маҳаммадҷон напурсидам, ёд гирифтем. Иншоалло, иншоалло, ки бо рӯзҳои наздик бо медорем. Бози чӣ кардагиам? Ана ба як видео партагим, ба ёра меброя. Ба вақти Тоҷикистон соати 5:30 да мебира, бародаро, ҳатман бидурен, дастгирӣ кунен. Ай ҳозир метавонед премьера мондагия бидурен, лайка монен, бо беҳтарин мешавад да, дастгирии мо мешавад да. Ҳаматон миннатдоред, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Канали мо ҳар димора тамошо кунед, ҳатман пага насиб бошад, стройматериалам мемонем, бародарое ки дархост карданд. Саломат бошем, бачаҳо. Ташаккури зиёд, бахшиши зиёд, ки вақтона хеле гирифтем. Зинда бошен. Ана як бор дигар ташаккур барои дастгириётон. Худо ёру мададгоратон.